ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо тоза барашкаи туркиро нишон диҳам. то ҳол барашкаҳои туркӣ набуданд. мо аз бозор шумода нишон медодем ҳам материалша, ҳам мисол дувойкоша, вале дар ягон навор ма гуфтагӣ нестам ки туркияй. айне ки ҳозир мебинед, ино туркиё омадагиянд. нархаш камакак фарқ мекунад. турецки барашкаш медонед вай будай тынық будай. Ина марҳамат амхе киртои туркӣ омадиянд. бинед чихе остинакошам хушрӯакан. тоза барашкаи турецкия. ин навор аз бозори Корвон, даҳм дарвоза, 192 контейнер тарафи пажарка пешниҳоди шумо шидагӣ ҳастай. нархи анами кирта 500 сомонай. тоза турецки. марҳамат. ҳозир иҷа чанд модел. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. анаи моделиш бошад, инаи нуш бошад бо тамоман тыныкай барашкаш. остинакоша бинед чӣ хеле омадагиай. ин амудаш бошад 600 сомон. размеро то размерои 56 ҳастай. набинед 650 сомон. тоза турецки тыныкакай. ина марҳамат. касе ки фирмаи Ламиражай, дӯстони азиз, туркии фирмаи Ламираж киртое ки 800 сомона буд, ма шумода пешниҳод мекардам. анамун кирторара фирмашай турецкиёи фасон. марҳамат. анаин фасонуш 500 сомон, анаино 600 сомон. ҳозир абаяҳошам ҳастай туркиёра. то охири навора тамошо кунед, абаяҳошам шумода нишон метиҳам. ина марҳамат. анаин моделаш бо сангаш сафедай. якум нишон додагим сангаш зард буд, ино бошад сафед. марҳамат. инам ҳамихел. нархаш 500 сомон. ана иҷада бошад абаяҳош ҳастай. абаяҳош дӯстони азиз тоқа бекирта. ина се моделай абаяш. нархаш 600 сомонай. ина бинед. ё сангошонам фарқ мекунад. хучонам тоза турецки ва ё фирмо. хулас марҳамат. дар кор бошад. ина як моделаш, ана ин як модели дигараш 600 сомон. ира бинед. пешашам хе бо кори дастӣ кардагиай. я абаяра остинаш бошад, анам хе омадагиай. се моделаям иҷада. ана марҳамат. ана инаш кирташ 500 сомонай, абаяш 600 сомон. кирташ ана ин фасонай. фасоне ки ҳозир ман ранги сиёша нишон дода будам ҳаваяй. ана абаяш бошад, ана михелай. ина бинед. поёноша ҳозир ма шумода нишон дидим ки бинед абаяҳо чӣ хелай. поёношам хеле классикаи чӣ надора. хулас барашкаҳои туркирам навор карда пешниҳод кардем. бо хабар бошед. ростига ман намедонистам ки турецки барашкаям ҳастай, вале имрӯз дар дохили ҳами боро омадиян новинкаҳои барашкаҳои туркӣ. шумо низ хабардор бошед. агар дар кор бошад нависед. ина
осинаш бинеч хушрой 600 смай кирташ. Хулас бо ами видео ра ҷамъ баст мекунем. Хайр то видеоҳои оянда. Саломат бошед.